ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ҷангори пешинаи UFC Нейт Диаз ва ютуб блогер ва боксер Джейк Пол пресс-конференсия ва мухорибаи рӯбарӯ гузарониданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо бо қоидаҳои бокс баргузор мегардад ва аллакай шаби 5 ба 6 август дар амрико мегузарад. муҳорибаи онҳо муҳорибаи 10 раунда шуда ҳар як раунд аз 3 дақиқа иборат аст. Джейк Пол дар бокс рекорди 6-1 дорад. ана барои Нейт Диаз боша ин дебют дар бокси касбӣ мешавад. тобови ҷангори вазни 61 килограмми UFC кори фикр мекунем ки агар ман ба октагон баромада Роб Фондро бо стили дурахшон чӣ гуна ки ман меҷангум шикаст диҳам, пас ман довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавам. ба фикри ман Алҷамин Стерлинг Шон Омелиро шикаст медиҳад, танҳо барои оне ки ба назари ман Стерлинг ҳамчун ҷангувар зӯртар аст. ман бо Стерлинг ҷангидан мехоҳам, чунки ман аз ӯ реванш гирифтан мехоҳам ва ман намехоҳам ки ӯ аз дивизиони мо ба дигар дивизион равад, чунки ҳамон вақт ҳамаи мо ҷангуварони сус менамоем ки ягон тай аз мо ӯро шикаст дода натавонистем. ман медонам ки мухлисон муҳорибаи маро зидди Омели дидан мехоҳанд. аз ҳамин сабаб барои ман муҳориба бо ҳардуяшон маънои калон дорад. агар ки ман Фондро шикаст диҳам, пас бо касе ки ман барои унвон муҳориба гузаронам, муҳорибаи мо муҳорибаи дурахшон мешавад, гуфтааст Сэндхаген. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи кори Сэндхаген зидди Роб Фонд аллакай шаби 5 ба 6 август баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. аз аввал бо Сэндхаген бояд ки Умар Нурмагомедов меҷангид, аммо Умар осеб гирифт ва акнун ба ҷои ӯ Роб Фонд мебарояд. шаби гузашта чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев дар суханҳои тобови ҷангори вазни сабук Майкл Чендлер ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои гузашта Майкл Чендлер дар YouTube канали худ наворе сабт кард ки дар ҳамон навораш эълон карда гуфт ки Ҷастин Гейҷ дар аввалҳои соли 2024 чемпиони вазни сабуки UFC мешавад ва аз рӯи суханҳои Чендлер Гейҷ ҳам Ислам Махачев ва ҳам Чарлз Оливераро шикаст медиҳад. ин суханҳои Майкл Чендлер ба чемпион писанд наомад ва ӯ дар саҳифаи твиттери худ суханҳои Чендлерро чоп кард ки чӣ гуна Чендлер пеш аз муҳорибаи Ислам бо Чарлз Оливера ва Александр Волкановский гуфта буд ки Махачев бой медиҳад ва Махачев дар поёни ин скриншотҳо ба Майкл Чендлер муроҷиат карда навишт ки салом ба хетерҳои босадоқати ман. ва дӯстон, дар ҳақиқат Майкл Чендлер пеш аз ҳар як муҳорибаи Махачев мегӯяд ки Ислам бой медиҳад, аммо Ислам ҳар дафъа ба муҳориба баромада дастболо шуда истодааст ва чӣ гуна ки мебинем ин дафъа низ Чендлер боварӣ дорад ки Гейҷи Махачевро шикаст дода метавонад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? оё Гейҷи Ислам Махачевро шикаст дода метавонад ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.